саммити ҷаҳонӣ башардӯстона баргузор мегардад. ҳадафи ҳамин саммит мувофиқ кардани он низоми фаъолиятҳои башардӯстӣ ки алон ҳаст ба чолишҳои замони муосир мувофиқ кардан аст. бинобар ин ба омодагӣ ба ин саммит дар тамоми минтақаҳои ҷаҳон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карданд ва дар 7 минтақаи ҷаҳон то имрӯз машваратҳои омодагӣ ба саммити башардӯстонаи ҷаҳонӣ баргузор гардиданд ва имрӯз дар душанбе ҳамин гуна як машварати 8-ум оғоз ёфт ва он 2.5 рӯз давом мекунад. ҳадафҳои ин саммит ва ҳадафҳои ин машваратҳое ки баргузор мегарданд омода кардани рӯзномаи ҳамон саммити ҷаҳонии башардӯстона аст. барои тоҷикистон аҳамияти он хеле бузург аст, барои он ки тоҷикистон ҳамчун кишвари маҳсуб дар хушкӣ, ҳамчун кишвари кӯҳӣ осибпазир аст дар баробари офатҳое ки вобаста ҳастанд ба об. бинобар ин дар ҳамин машваратҳо роҳҳои пешгирии ин офатҳо, роҳҳои вокуниш ба ҳамин гуна офатҳои табиӣ мавриди баррасӣ қарор мегирад ки албатта он барои тоҷикистон бо назардошти он ки ҳамасола дар тоҷикистон офатҳои хеле зиёди табиӣ рух медиҳанд аҳамияти хеле зиёд дорад. дар суханрониҳое ки аллакай инҷо шоҳидаш будем, ба тариқи мисол ҳамаи он суханронон ба офатҳои табиӣ ки дар Бадахшон ва ноҳияи Рашт рух дод ба он ишора карданд. мутаассифона ин гуна офатҳо на танҳо дар тоҷикистон, дар тамоми кишварҳои ҷаҳон рух медиҳанд ва вазифаи ҷомеаи ҷаҳонӣ он аст ки як низоми бисёр мукаммал ва низоми мувофиқ ба чолишҳо, таҳдидҳо ва хатарҳое ки имрӯз ҳаст, ана ҳамин гуна як низомро эҷод кунад.